ассалому алайкум бардори азиз. Сехонага этажи сеюм дар назди бозори Балх, назди гаи дӯстони азиз. Доми мо 14 этаж, этажи сеюмда мо хонара навор мекунем то охир тамошо кунем. Беҳтарин варианте ки шумо да лозима дӯстон навора тамошо кунем. Ассалому алайкум ба кулли тамошобинони канали Саудо ТВ. Мо дар киҷо? Дар Душанбе. Дӯстон раҳи 28 нигоҳ кунед. Раҳи 28 гаи у тараф фабрика Ширини Саодат. Прямо роҳ ба суи Зарафшон Зарнисор. Ина шаҳр дӯстон. Ҷа таксиёи Ҳисор дӯстони азиз. У тараф Маяковский 33 мешавад дӯстони азиз. Нами гардишда хонаи мо дӯстони азиз. Бозори Бағдан норасида дӯстон, амҷа хонаи мо мешава. Навора дӯстон тамошо кунед. Берем ба суи хона дӯстон. Адреса фаҳмида на дӯстон ки ҷо даем. Хулоса ки ин ҳами адрес мерем дӯстон. Азиз, ай тарафи гаи омадем. Якум дом, дуюм дом. Дом 14 этажай, хонаи шумо дар этажи сеюм дӯстон. ин тараф роҳ ба суи бозори Балх дӯстон. Инҷа автомойка. Дидем дӯстон. Роҳ. Ин ҳами ҳолат. Мерем ай тарафо. Дӯстони азиз, лесница хати омадем. Мо дар этажи сеюм қарор дорем дӯстони гиромӣ. Аллакай кафелора задан дӯстон. Ина корбори монтаж. Якта, дута лифт дорад дӯстон дом мо. Бо далши боло меравам. Хулоса дӯстон, ин ҳами ина падез, ина. Ин ҳамиҷа дӯстон хонаи мо ҳай. Нигоҳ кунем. Дар умум дӯстон 73 метри квадрати ай. Чиқад дидесен перегородко бо газоблок кардагӣ. Бо газоблок дӯстон кардагӣ. Ин ҳами қадар ай. Кадомитон мисол гирифтан мехоҳен. Хай бо далши фирма қати маслиҳат мекунем ёки хитон мекунем перегородкоша. Шояд трезоша, дари гилонеша бичаспона бута дӯстон. Чунки бисёр навор мекунем, мекунам метам дӯстон. Ин ҳами ҳолат дӯстони азиз ина. Ин ҳами қадар ай. Ина марамат. Кадомитон налозим ай, пака арзон аёли мақсад дом по носибут шидагӣ нест ай. Инҷа балкончаш ина дӯстон. Ин қадар балконча. Ина бародар азиз. Ин ҳами ҳолат. ҷонтон агардум лайк кунен дар канал, подписаться кунен. Мақсади мо тамом кардани кори шумо. Иншоалло ки ами мо анак мехоҳем ки ами шумо соҳиби хона бошен ёки ами соҳиби мулке ки мо дар нависондак омадем навор кардем. Мо мехоҳем ки ами хона савдо шава. Мақсад кор буд шава. Яке мехара, яке мефурша дӯстони азиз. Ин ҳами ҳолат. Дӯстони азиз, хонае ки абзортон кардам 73 квадрат ай. Дар этажи сеюм қарор дорад, 73 метри квадрати. Нархш бачаҳои азиз 480 000 сомон бо муомила. Хитон медонем ки сеюм этаж и гарячи этаж ай. 480 та нафарое ки ай Instagram, TikTok, Facebook тамошо мекунен. Адресҳо дар описани мондагӣ. Хай нархшам мемонам, рақамҳои соҳибхона мемонам. Метонен занг занен, боқӣ монда маълумотро бигирен. Лайкотон монен, подписаться кунен, видеоро любой ҷо роӣ кунен бачаҳо азиз. Ҳамин иншоалло ҳамин хона савдо шава, мо дан хуб, шумо дан хуб бачаҳо азиз. Зинда бошен, раҳмат ки моро тамошо мекунед шумо. Дар масъалаи хизматрасониҳо нишон додам автомойка, банк, хоб заправкаҳо, поёнтар бозори Балх, хоб болотара ки мо омадем гаи буд. Хай хулоса ки ҷош беҳад ҷои созай. Лозим боша занг бизанен. Навор маъқул чи лайк монем, дар канал подписаться кунен, хонаҳотон роӣ кунен ёки омада наворош мекунем, дар як чанд сайто реклама мекунем. Зинда бошен дӯстон, раҳмат ки моро тамошо мекунед.